Ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. Имрӯз дар бозори Корбон нулевои дарвоза сеюм проход тарафи дасти рост мегардед. Намҷада дуконҳо ҳастанд. Имрӯз мо мехоҳем ки дар бораи лионои новинка шумода маълумот бидем. пешаем тамошо кардан як лайк мемонем. Марҳамат, тамошоро сар кунем. Инҷода ҳастай лион сия ҳастай гули аждаҳо қати нархш 200 сомон. шумо медонед ки материали лион чӣ хел материали зурай вообще пад наметаниё баъд мулоиман ай назар ба паплен ё мулоимтаранд. барои ҳамин ёра лионои нағз меган. нигоҳ кунед ҳамин ҳам папленанд лекин лион шуд. вақте ки шумо бупурсен агар савдогар камтарак чӣ боша худаш гап мезанад дар бораи лионо гап мезанад. гули аждаҳор қати санги хамелеон қати 200 сомон номарона. ё дига ҷода 250 сомон. инаи бо дига маркаша дига расветкаши номарамад бинед шумо. ма барое ки иҷода ҳам будам бисёрай ҳам чи успед ки намекунем партанда иҷа ҷои аптовияй шумо метавонед ки 100% омада харидорӣ кунем. новинкаша ҳамаша мо барои шумо нишон медиҳем якта. касе ки заказ мекунад марҳамат заказ кунад. мо доставка дорем тамоми шаҳрҳои Россия. сангош майдаҳанд хамелеон ё мешаванд сангкалон мешаванд сангмайда. бисёр савол метавонед ки чӣ ба иҷода арзона як ҷода қимата азаис ай сангш мекунад ҳам бисёри сангш ҳам майда будани сангш. санги майда дани время қиматарай баъд хамелеон боша қиматарай чем сваровский дига шапарти инаи бо маркаи дигашай не маркаи дигашай бо расветкаи дига мешам чиш зурай ворсш беҳад зурай хели қай касе ки лион пӯшидаги боша мефаҳма ки чӣ хела мешам бо гулои нав новинкаша барои шумо пешкаш мекунем. ина марамад иш бо беҳад фасоне барои духтарако партош шутар парто ки бифаҳмем херос бикапаш бардош бикапаш. ина марамад шхер гулаш як монанд мекунад монандӣ дорад чи як да материали дига қати материале будан ко ай пештар да дубайский загирда беҳад гулаш багатия ким чӣ хела мара бо дигаша нишон битен. хотиррасон мекунем ки иҷа ҷои аптовия барои ҳамин нарх нисбатан арзонтарай. касе ки мехоҳад заказ кардан заказ мекунад. мо доставка дорем тамоми шаҳрҳои Россия. шумо фақат ба ҳазор бигирем чӣ и чия ини зура и чия и папленая паплен доингая не и чия шолка ма вақапамирам реклама кунем ҳамиам зура ай лион нестай неки не шолка неки аҷиб бутай дубайский шолк меган но намудаш аҷиб бутай барои духтаракое ки мисол сафеди сияв зарчат дора беҳад аҷиб бутай барои духтаракои сафедпӯст беҳад зурай нами ҳар чизе чӣ хеле ки оз ман шумода гап зада будам бо лион дорем кӯябин лионо ҳастан бо намиҷа бинем ҷо аптовияй бо лионои нав дошта бошем пешкаш кунем мо бо лиони нав дорем ина бо якта дига лиони дига ҳаста барои шумо мепартем то бинем ина марамад бинем анаи зардша не биёр овардан бигапа тез биёр нишон бите ки вақти мо камай баъд тамошобинои ман баъд камтарак нозука меган тез нишон бите анаишам аҷоибот буда лиони аҷоибот зур майдагал санги хамелеон қати задагай санги аждаҳораш 200 сомон нах 200 сомон. на биё лион табубро рапа бо анаи сирхо чия напа ям лиона
نه پلان یا پلان امرام نشون بده خیلی در درمش یک تا پلان نشون تی نه مرا اینه پیلاگیه پیلاگی دوبایسکی پیلاگی هنایام با درجه اولی زور نوینکا گلی نوینکا 200 سومون این پیلای لیونا انا لیون شابیه اینا فکرم گرفته بودیم انایشم عجیب بود انای لیونای نقشون 200 سومون کسی که میخواد زکاس کردن فرق لیونای بیا این مرحبا ببینید این لیونی نوینکو لیون همش لیونا این فلکس رو یا کاری زورش اینا ماتریال لیون نسبت به یک کم ترک ملایم تره من خیلی نژنی تره نگاه کنید خودتون فرقیتش هم میفهمید وقتی خرید کردن دمیین و پرسین فرقیت دوران باقی سربلند بود باشین کسی که در کانال ابونه شدگی نیست ابونه شوه کسی که ابونه شدگی یک لایک مونه همه را تقسیم کنه با دیگران کسی که زکاس کردنه مرحمت زکاس کنه ما دستافکر داریم باقی سربلند بود باشید خداحافظ